иммунизация ин ҳуқуқи ҳар як кӯдак ба ҳаёти солим мебошад. ваксинаҳо наҷотбахши ҳаётанд. ҳама волидайн мехоҳанд ки фарзанди худро солим бубинанд. мо ҳатман кӯдакони худро бар зидди сирояти пневмококкӣ иммунизатсия мекунем. ин саломатии онҳоро айни замон ва дар оянда таъмин менамояд. ваксинаи пневмококкӣ барои дар байни кӯдакон паст намудани хатари бемории пневмония, менингит ва сепсис ки сабабгорашон пневмококкҳо мебошанд, кӯмак мерасонад. дар давоми солҳои охир миллионҳо кӯдакҳо бо ваксинаи зидди сирояти пневмококкӣ иммунизатсия шуда буданд ва ин ваксина самаранокию бехатарии худро нишон додааст. ваксина ҳаётро наҷот медиҳад. аз 1 ноябри соли 2022 дар ҷумҳурии Тоҷикистон иммунизатсияи кӯдакон бар зидди сирояти пневмококкӣ оғоз мегардад. биёед кӯдакони худро аз сирояти пневмококкӣ муҳофизат намоем. барои гирифтани маълумоти иловагӣ ба муассисаи тиббии ҷои зисти худ муроҷиат намоед.